салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. дастаи Ливерпул зери раҳбарии Юрген Клоп садумин ғалабаи худро дар Премер-лигаи Англия ба даст овард. дар даври 15-уми мусобиқоти мазкур Ливерпул дар Энфилд бо ҳисоби 5-2 Эвертонро сарнагун сохт. ин пирӯзӣ барои мутахассиси олмонӣ садумин дар симати сармураббии бошгоҳи Ливерпул маҳсуб меёбад. барои мутахассиси 52-сола 159 бозӣ лозим шуд то садумин муваффақияти хешро соҳиб шавад. нишондоди Клоп дуюмин дар чемпионати Англия маҳсуб мешавад. дар мақоми аввал Жозе Маурино қарор дорад. мутахассиси португалӣ 100 ғалабаро дар 142 дидор соҳиб шудааст. Ливерпул феълан дар чемпионати Англия мақоми аввалро ишғол менамояд ва ягона дастае мебошад ки то ба ҳол шаҳди талхи бохтро начашидааст. туби тиллоиро дуздиданд. агар ёбед хоҳиш мекунем ки ба соҳиби ҳақиқиаш баргардонед. бо чунин шиёр мухлисони Ливерпул Вирҷил ван Дайкро ҷонибдорӣ намуданд. мухлисони клуби мазкур бо инро хостанд аз муҳофизатгари ҳолландӣ пуштибонӣ намуда баъд ин васила норозигии худро аз натиҷаи райдиҳии маросими ҷоизасупорӣ баён созанд. ба ақидаи онҳо дар мавсими гузашта Ван Дайк арзандаи туби тиллоӣ буд. ёдовар мешавем ки Вирҷил ван Дайк дар миёни се муддаии асосӣ мақоми дуюмро ишғол намуд. барандаи туби тиллоӣ маротибаи шашум Месси гардид. Месси дар ҷараёни овоздиҳӣ аз футболбози мунтахаби Голландия танҳо 7 овоз бештар ба даст овардааст. аммо ба назари мухлисону ҳаводорони футболбози Ливерпул дар ин ҷо ба қавле каме шуримурӣ шудаасту ҷараёни овоздиҳӣ шаффоф сурат нагирифтааст. Жозе Маурино дар ҷараёни бозии тимҳои Тоттенхем ва Манчестер Юнайтед ҷароҳат бардошт. дар ин бозӣ ҳолати ғайриинтизор рух дод. дар дақиқаи 16-уми дидор футболбози дастаи лондонӣ Харри Уинкс дар канори майдон поғеж намуд ва хост тӯбро аз пеши пои бозингари Манчестер Юнайтед Даниэл Ҷеймс бигирад. аммо дар канор Маурино қарор дошт ки Ҷеймс ба ӯ бархӯрд ва ба иттилои манбаъ мутахассиси португалӣ ҷароҳат бардошта то охири рақобат лангид. барои ин ҳаракати дағалонааш Уинкс корди сурх гирифт. барои Жозе Маурино ин севумин бозӣ ба ҳайси сармураббии Тоттенхем ва аввалин бохт ба ҳисоб меравад. сармураббии дастаи Реал Мадрид Зейнеддин Зидан раҳбарияти бошгоҳи шоҳонаро маҷбур намудааст то ба муҳофизатгари мунтахаби Фаронса ва клуби Манчестер Юнайтед Пол Погба қарордод ба имзо расонад. худи футболбоз низ барои тарки дастаи феълияш чандон зид нест. яке аз сабабҳои дубора баргаштани мутахассиси фаронсавӣ ба ҳайси сармураббии Реал дар он будааст ки президенти клуби шоҳона Флорентино Перес ваъда дода буд ки Пол Погбаро ба Реал Мадрид меорад. аммо дар мавсими гузариши тобистонаи футболбозон Перес ба ваъдааш вафо накард. ҳамакнун дар феҳристи исми бозингароне ки барои зизу лозим аст Погба дар мадди аввал меистад. Почетино сармураббии Манчестер Юнайтед мешавад. мутахассиси аргентинӣ Маурисио Почетино ки аз мақоми сармураббии Тоттенхем барканор шуда буд мақсад дорад сармураббии Манчестер Юнайтед гардад. дар ин бора рӯзномаи Manchester Evening News навиштааст. Почетино сар аз соли 2014 раҳбарии клуби лондониро ба оҳда дошт ва рӯзи 19 ноябр курсии сармураббии бошгоҳро озод намуд. ба иттилои сарчашмаҳои хабарӣ ин мутахассиси 47-солаи аргентинӣ хоҳиш дорад то сармураббии МЮ гардад. ҷойгузини ӯ дар тими Тоттенхем Жозе Маурино гардид. аммо аз МЮ дида ба Маурисио Почетино бештар тими Арсенал таваҷҷӯҳ дорад. зеро бошгоҳи лондонӣ бо мураббии испанӣ Унаи Эмери қарордоди ҳамкориашро пеш аз муҳлат қатъ намуд. сармураббии Манчестер Юнайтед Оле Гунар Сулшер маҳсуб мешавад ки кори ӯ низ дар даста ғайриқаноатбахш унвон гардидааст. оғӯзаҳое паҳн гардид ки гӯё дастаи Милан ба муҳофизатгари дастаи Локомотив Алексей Миранчук мароғ зоҳир кардааст. аммо дирӯз расонаҳои иттилоотӣ хабар доданд ки ин хабар воқеият надорад. ба маълумоти сарчашма вақтҳои охир талабгорони ситораи рус аз ҷониби бошгоҳии итолиёвӣ бисёр буд ва ҳатто дастаи Милан яке аз муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани Миранчук ба ҳисоб мерафт. бо сабабҳои номаълум дастаи Милан аз харидории ниммуҳофизатгар даст кашид. дар мавсими ҷорӣ Алексей 15 бозӣ доир карда ба задани 5 гол ва 4 партофти натиҷаовар даст ёфтааст.
драгба иштибоҳи 10 сол қабл анҷомдодаашро ҷуброн кард. 10 сол қабл баъд аз бозии дастаҳои челси ва барселона кӯдаке хост то ман бо ӯ акси хотиравӣ бигирам, вале он вақт бо сабаби иштибоҳи шармандавори довар дар ғазаб будаму хоҳиши ӯро рад кардам. ҳамакнун фаҳмидам ки он кӯдак Килиан Мбаппе будааст. мехоҳам қарзи худро дар назди Мбаппе баргардонам. ёдовар мешавем ки собиқ ҳамлагари беҳамтои Кот д'Ивуар ва ситораи навтулии фаронсавӣ дар маросими ҷоизасупории тӯби тиллоӣ дар Париж вохӯрданд. дастаҳои футболии челси ва барселона дар даври нимниҳоии лигаи чемпионҳо рақобат намуда буданд ки он бозии ҳангомавӣ то дер боз дар хотираҳои боқӣ монд. он замон Килиан Мбаппе 10 сол дошт ва дар Стенфорд Бриҷ дар омӯзиши челси қарор дошт. аммо аз чӣ сабаб бошад ки футболбози наврас дар академияи бошгоҳи лондонӣ боқӣ мондан нахост. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.